ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи, бардро ва хоҳарои азиз, апашкоҳо, хоҳаро, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Бардро имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкай дига, навори хубайне ки квартираҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва заминҳои арзон ҳаракат кардем барои шумо рамондем. Бардро марҳамат, касе хона харай ё замин харай ё квартира харай, тамошо кунен то охирша, зури бад омадагиайда. бардро ҳамун ядон алай ки бепила биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен ва бардро агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша инами рақамҳода дар ватсапаш бинависен. раҳмат бардро, раҳмат барои лайкотон, раҳмат бардрое ки мисол хонахарам нестана дар комментария моро дастгирӣ мекунанд. гапто надорам, шерои нар зинда бошен. навора тамошо мекунем, рафтем. дӯстони азиз, бардро, апашко, хоҳаро, додаро, бардро имрӯз як дастгирӣ мекунена ки дар комментария як канала закрепит кардагиам видеоҳои тенҷ мепартояд. дар ягон каналу хеле видео нест. як бор бидроен тамошо кунен ку чӣ хеле видеоа. яке шумода маъқул мешава, маъқул шид подписатсия кунен. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. хоб бардро ин замине дидесен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. дар шаҳри Ҳисор будай бардро 6 сотиқ замин яхе стройматериалаш овардагӣ будай. соҳиби замин гуфтагие ки замин дар шаҳри Ҳисор ноҳияи Уртабизда қарор доштай, заминам 6 сотиқай, свет доравы ба қарибӣ овшам мегзаронем. документош 100% будай бардро. соҳиби ҳамин замин гуфтагие ки ягон харидори конкретни боша, биё замина бибина, бо чақчақам мекунем. хулосаи гап бардро 6 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор нарша 42 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунен. ина номарои телефонаш занг бизанен. дӯстони азиз, навора давом метем. агар настренотон соз боша, ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен ва касе меҳмонен подписатсияра аётон набурорен. бардрои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленский район. соҳиби замин гуфтагие ки срочни замина мефурӯшам, дар хонара қатъи кайлдораш, фундаментош рехтагия. чӣ хеле десен бардро, фундаментош рехтагӣ будай, дарни фундаменторам пир кардагӣ будай. хоб болои завод дай, заводи ғиштзавода будай бардро, дар Ленский район 6 сотиқ замин, нархиш 45 000 сомонӣ. 45 000 сомон 6 сотиқ замин дар ноҳияи Рудакӣ бардро. ина як бор дига бо пафтор кардесам ки бисёри бардро шугуш намекунанда. охи 45 000 сомонӣ ай нархиш, чӣ хел нархи арзон, бовар кунен. ина номарои телефонаш дар ҳамин рақамҳо имоам дора, занг бизанен. дӯстони азиз, эълон монанд давом метем. дар видеои пешина бардоро, апо, хоҳаро мисол нависта буданд ки аз шаҳри Кӯло мо дар заминҳои арзон монем. ба ҳамин хотир бардоро ина як замини арзони дига қарор дорад дар шаҳри Кӯло. 8 сотиқ замина, як стройматериалаш овардагия. бардоро битони хона чӣ хеле десен рехтагия, ина чиқри барои туалет, мисол барои баня кардан мешава созай. соҳиби замин гуфтагия ки 8 сотиқ заминай битони армировка кардагӣ будай ва падушкашам рехтагӣ будай. маҳаллаи Туто, шаҳри Кӯло буда будай, ҷойгир будай. ов светаш ҳастай дар кӯча, алиш ҳамеша ба ягон хонаи сексия. хулосаи гап бардро 8 сотиқ замин дар шаҳри Кӯло дар Туто, нархиш 45 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунен. вай. ина номарои телефонаш, касе харидорен, занг бизанен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. камкам настрено садай, камкам шӯхӣ мекунам бардро. ягон чӣ фикр накунен, шерои нар зинда бошен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки мисол як хелатхонахарам нестен, дар комментария фикрҳои беҳтарини хитона менависен. гапто надорам, апашко, мисол ако, додаро зинда бошен. бардрои замине десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бисёри бардро хоҳишам мекунанд ки ай шаҳри Хуҷанд дам бимонем, мисол ай дига ҷо мемонен, ай исно намемонен. дӯстони азиз, ай шаҳри Хуҷанд дай 10 сотиқ замин, дига маълумотош навистагӣ нест, нархша 33 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам. ина номарои телефонаш, номарои Тоҷикистон ай бардро, дар ҳамин рақамҳо битонен занг бизанен, заминхар бошен. тамошобинони канали Сауду Тиҷи, апашко, акоҳо, гузаштем ба хонаҳои фурӯшӣ. заминҳои фурӯшӣ тамом шид, бо хонаҳои фурӯшида гап мезанем, бози квартираҳода мегзарем. хоб бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, байна як веранти дига ҳам будай. хонаҳо чӣ хеле десен коробкай.
соҳиби хона гуфтагие ки хонаи арзон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Дарқад, қишлоқи Муҳоҷиробод. ӯ светаш ҳастай, касе харидор боша бо муомила мекунем. хулосаи гапбардро 8 сотиқ замин дар ноҳияи Фархор, 3 дар хонаи коробка, нархш бардро арзон айне ки 65 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, касе харидорен занг бизанед. тамошобинони канали Саудотиҷӣ, мегзарем ба як хонаи фурӯши дига. чӣ хеле десем бардро хонаи заминиай қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қонсангирай бардро. хишруа гӯш кунем бардро. Қонсангир дай, номи навш Ҷайҳун. 12 сотиқ заминай. 12 сотиқ. Представед ки чанқа калонай. 12 сотиқ хулосаи гап дар хонаи коробка. соҳиби хона гуфтагие ки хонаи фурӯшӣ ремонт надорад дар ноҳияи Ҷайҳунай, ҷамоати Истиқлол, касе харидор боша бо арзон мешавад гуфтагие. нархша 27 000 сомонӣ мегӯяд. чӣ хел нархи арзон 27 000 сомон. номроша занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. мегзарем ба як хонаи фурӯшии дига. бардро бисёри бардро аз ноҳияи Вахшам хона гуфта буданд дар видеоҳои пешина. бардро ин як хонаи фурӯшии дига, чӣ хеле гуфтам, қарор дорад дар ноҳияи Вахш. 7 сотиқ замин, 3 дар хона. хонаҳо ремонт кардагия. чӣ хеле десед. соҳиби хона гуфтагие ки ана 7 сотиқ замин, аловхона дора, анҷомхона доштай, баня доштай, баня дар дирнаш бидай, дар хонаву як кайлдораш ҳастай. овшам гузарондагӣ бидиян, овш ай канал овардагӣ бидай бардро, бо як бочкаи дутонаам падарка касе бихара хонара. хулосаи гап бардро 7 сотиқ замин, нами хонаи хишрӯ, нархша 80 000 сомонӣ мега. ина номрош занг бизанед. дӯстони азиз, бардро ози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, баъд бо квартираҳои фурӯшида мегзарем. як дона лайки бепала бичхен, касе меҳмонед подписат сара аётон набурорен. бардрои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, детаҷай 6 дар хона дора, 7 сотиқ заминай. хонаҳо коробкаи гуфтагиай. соҳиби хона гуфтагие ки ҳамин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, ҷамоати Орион, деҳаи чанори сухта будай. 7 сотиқ замин, детаҷа, чӣ хеле гуфтам, 6 дар хона, ду калдор, масҷиди ҷумъахонӣ дар қарибиш бидай, наздики хонада, магазин, мактабам бидай. хулосаи гап бардро 7 сотиқ замин, 6 дар хона, нархиш 85 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш. маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзон. ман ҳаракат мекунам ки квартираҳои арзон боно, мисол касе харидорен, мисол бихаренда, касе намехарен, бардро бо роҳат кунен ай нархи навои ҳами квартираҳо. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, яххонага дар 4 этаж қарор дорад, 31 квадратни метр бидай, домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагие ки сирошни хонара мефурӯшем, яххонагай, ана балконаш калон бидай, мешава балконша кухнӣ бикунӣ, переделка, яъне касе харидор боша занг бизане, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагиай. бардро яххонага дар шаҳри Истиқлол, бо як бор дига такрор мекунам, нархша 52 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш, номрои Тоҷикистонай, занг бизанед. дӯстони азиз, навора давом метем, хишрӯ гӯш кунед. сехонага квартира, 2 этажда, 57 квадратни метр дар шаҳри Истиқлол. ишан бардро дар шаҳри Истиқлол бидай. хоб, домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагие ки сехонагара мефурӯшем, сирошни пулум дар корай. касе харидори конкретни боша, занг бизана. беҳуда занг назанем гуфтагие бардро. нархша 85 000 сомонӣ мега. арзонам мешидай алишам. чӣ хеле гуфтам бардро, сехонага сехонага дар шаҳри Истиқлол, 85 000 сомон. ин ҳамин номрои десем бардро, номрои Тоҷикистонай, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби квартира бигирен, беҳтарин нархай бовар кунед. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесен, бардро ҳам як дона лайки бепала бичхен, агар имконият боша. раҳмат барои дастгиритон пешакӣ ва касе меҳмонен подписатсия кунем бардро. бисёри бардро хоҳиш мекунанд ки ай шаҳри Душанбе мода квартира биёв. ба ҳамин хотир бардро ин як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе будай бардро. хоб, масҷиди Мавлоно да будай. яххонага дар 2 этаж қарор дорад, 25 квадратни метр. чӣ хеле гуфтам, қариби масҷиди Мавлоно да будай. нархша 91 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. арзонам мекадай, алишам мешидай. номрои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен, занг бизанем бардаҷоно.
خب тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ монда нашидину хи гапто надорум шерои нар раҳмат барои дастгиритон раҳмат ки мисол хонахарам нестен фикрҳои беҳтаринтона дар комментария менависен. дӯстони азиз ҳозир квартирара дар бораш гап мезанем. Квартира не ки гарени нархш арзонай хишруа гӯш кунем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ, номи пешинаш Румӣ бардро. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. домои навастройкаи бардро хона чӣ хеле десен ремонти хубам кардагиай. соҳиби квартира гуфтага ки якхонага квартира ремонтш кардагием, канализатсия дора, бо тамоми шароитош муҳайё мебошад. дар сентрай районда қариби районда будай, пеши мактаб якда наздики Садиқ якум этажда сараям доштай. бардро ина сараям дошта ягон чизи мисол лишни дошта бошен дар сарай мебарен мемонен. якхонага дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ нархиш 100 000 сомонӣ мега. 100 000 сомонӣ чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. ина номрои телефонаш касе харидор бошен занг бизанен. дӯстони азиз, апашкуҳо, акаҳо, додаро, ховаро, ибд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза бардро. агар касе то охири видеора тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. агар видеои мо шумода маъқул шуда боша ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен, ҳамин видеора дар имотон падилитсия кунен бардро ва аз ки ҷое ки замин хона квартира намондум дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки аз ҳамун точкае ки шумо мегӯен аз ҳамунҷа арзонтарша биёбам. ва бардро дар комментария як канали зура барои шуморо закрепит кардагиам. бидуроен дар он канал видеоҳои зури зур мондагиай бардро. дар ягон каналу хеле видео нест, не ки дар ҳамун канал ҳастай. як бор бидуроен ҳамаша мефаҳмен чӣ хели каналай. то видеои анда худо нигаҳбонтон боша бардро ва хоҳарои азиз. хай